ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. Мо суҳбатамонро давом медиҳем. Номҳои Аллоҳи меҳрубон ин қадар бузурганд, ки мо дар номи фарзандони худ мемонем, ки асосан ба мардҳо номгузорӣ мекунанд. Ал-Қобиз камкунандаи ризқ, Ал-Босит фарроху васеъкунандаи рӯзӣ, Ал-Ҳофиз пасткунанда, Ал-Рофи баландкунанда, Ал-Муизз иззаткунанда, Ал-Музил залилкунанда, Ас-Самиъ шунавандаи ҳар чиз, Ал-Басир бинандаи ҳар чиз, Ал-Ҳаким ҳоким подшоҳ, Ал-Адл бо адлу инсоф, Ал-Латиф бо лутфу карам, Ал-Хабир огоҳ ва бохабар, Ал-Ҳалим ҳалиму меҳрубон, Ал-Аъзим бузург, Ал-Ғафур бисёр омӯзанда, Аш-Шокур қадрдон, Ал-Алӣ бартару баландтар, Ал-Кабир бисёр бузург, Ал-Ҳофиз нигаҳбони ҳама, Ал-Муқит тавоноӣ ва қувватдиҳанда, Ал-Ҳасиб кофӣ бар ҳама, Ал-Ҷалил олимартаба, Ал-Карим бокарам ва эҳсон, Ар-Рақиб нигаҳбон, Ал-Муҷиб иҷобаткунанда, Ал-Восеъ соҳиби вусъату ғунҷоиш, Ал-Ҳаким доноӣ ҳақиқати ҳар чиз. Бинед дар номери 29 номи Аллоҳ Ал-Ҳоким яъне ки подшоҳ омадааст ва дар рақами 47 Ал-Ҳаким яъне доноӣ ва ҳақиқати ҳар чиз омадааст. Ал-Вадуд дӯстдоранда, Ал-Маҷид бисёр бузург, Ал-Боис зиндакунандаи мардҳо. Ривояте ҳаст, ки зане кӯдаки гумшудаи худро пайдо мекунад ва сахт ба оғӯш гирифта ба ӯ шир медиҳад. Паёмбар дар ин вақт гуфтанд: раҳмат ва меҳрубонии Худованд ба бандагонаш зиёдтар аз ин меҳрубонии ин модар бар кӯдакаш аст. Бинед чӣ қадар Аллоҳи меҳрубон бандагонашро дӯст медорад, ки ҳатто аз дӯстдории модар низ болотар аст. Ҳамаи моро Худованди бузурги меҳрубон дар паноҳаш нигаҳбон шавад.